майдони имрӯзаи гӯштингириро дар деҳаи бульёни болои ноҳияи Данғара мухлисону паҳлавонон интизорӣ мекашиданд ва имрӯз дар арафаи рӯзи ҷаҳонии футбол ва бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ин мусобиқаи гӯштингирӣ аз ҷониби соҳибкорони ин минтақа ташкил карда шудааст. бояд қайд намоем ки дар мусобиқаи имрӯза паҳлавонон аз сартосари ҷумҳурӣ, аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Федератсияи Русия баҳри ба даст овардани тӯҳфаҳои арзишманди ин мусобиқа аз он ҷумла 5 шоҳҷоиза миёни ҳам сабқат мекунанд. мо таҳиягарони барномаи самт ба ноҳияи Данғара сафар намудем ва аз ҷараёни ин мусобиқаи гӯштингирӣ шуморо бохабар мегардонем. мухлисон саҳари барвақт барои тамошо кардан аз майдони гӯштингирӣ аз гӯшаву канори мамлакат ба деҳаи бульёни болои ноҳияи Данғара меомаданд, то ки шукӯҳу шаҳомат ва тантанаи гӯштингириро дар ин ҷо аз наздик бубинанд. барои баргузор намудани ин чорабинии варзишӣ дастандаркорони мусобиқа ҳам як макони беҳтаринро интихоб намуда буданд. ман имрӯз дар ноҳияи овозадори Данғара ба муносибати рӯзи ҷавонон ҳамин чорабинии варзишӣ гӯштини гӯштингирии тоҷикиро барпо кард. ман ҳамчун ровӣ нигоҳ кардам ки аз тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Афғонистон, Қирғизистон паҳлавонон, мухлисон омаданд. чӣ гуфтанем? шукронии тинҷии оводи ватан якумин орзуи ҳамаи мардуми бананги номуси Данғара, худи мо ҳам ки ягон паҳлавон, ягон мухлис ай ҳамин маъракаи мо ормонӣ наравад. ман ҳамин маърака ба муносибати рӯзи ҷавонон аст. аксари паҳлавонон ҷавонон ҳастанд. ҳамин мақсад ҳама вақти хуш бо як чеҳраи баланд барованд. мусобиқаи гӯштингирӣ дар ин макони паҳлавонпарвар бо риояи анъанаҳои хоси ин риштаи варзиш, иштироки паҳлавонони шинохта ва ҳазорон нафар дилбохтагони варзиши суннатӣ ташкилу роҳандозӣ карда шуд. соҳибони майдон бо мақсади амалӣ намудани дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи муаррифӣ намудан аз гӯштингирӣ ки варзиши аҷдодии тоҷикон ба ҳисоб меравад, ин мусобиқаро ба роҳ монданд. чигунае ки дида истодем имрӯз дар ноҳияи Данғара дар деҳаи бульёни боло намуди гӯштингирӣ баргузор гашта истодааст. хело ҳам дар сатҳи баланд ва як имконияти хело ҳам хуб барои паҳлвононе ки машқу тамрин мекунанд додаанд ки 5 та шоҳҷоиза мошини нав мондагианд. ин беҳад як имконияти хуб аст барои паҳлвонон. аз паҳлвонон мебояд ба ҳарифон ғолиб омада сазовори шоҳҷоизаҳо гарданд. сабқатҳои гӯштингирӣ дар майдони имрӯза бо нерӯсанҷиҳои кӯдакону наврасон оғоз гардид. насли наврас ба ин варзиши суннатӣ бо шӯру шавқро оварда дар баробари паҳлавонҳои шинохта ба гӯштингирӣ машғул мешуданд. ҳунарнамои зебову партофтҳои ҷолиби кӯдакон ба майдони имрӯза зебовии дигар мебахшид. тӯҳфаҳое ки аз ҷониби соҳибони майдон барои кӯдакону наврасони ғолиб тақдим мешуд, онҳоро бисёр хушҳол мекард ва ин дастгирӣ боз ҳам рӯҳияи онҳоро болида мегардонад.
амиҷон рақобатҳо чӣ гуна буданд? рақобатҳо хеле ҳам хуб буданд ва шавқовар буданд. Ман дар ин ҷо 4 рақиби худро ба тахтапӯш афтондам, соҳиби велосипед гаштам ва ман мехоҳам ки рақобатҳоро боз ҳам идома диҳам ва соҳиби иқдомҳои беназир гардам. ман мехоҳам ки дар рақобатҳои баъдӣ ё ин ки дар солҳои баъдӣ ин велосипед ба автомошина иваз гардад, ки мо барои ин бояд мо сахт меҳнат кунему ба ҷоиза ноил шавем. қадрдонии паҳлавонон як нав дастгирӣ барои онҳо дар чунин майдонҳои гӯштингирӣ ба ҳисоб меравад. бояд қайд намоем ки дар майдони имрӯза ҳам ба хотири ҳунарнамоӣ ва дастгирии чеҳраҳои арзандаи майдони имрӯза 5 тӯҳфаи арзишманд шоҳҷоиза автомошинаи сабукрав аз ҷониби соҳибони майдон муайян гардидааст ва паҳлавонони мо дар баробари рақибони хеш аз паҳлавононе ки хориҷ аз кишвар ба ин майдон омаданд мубориза мебаранд. мо умед бар он мебандем ки варзишгарони мо метавонанд бо ҳунару маҳорат ва рақобатҳои шоистаи худ дар баробари рақибон ғолиб шаванду ин тӯҳфаҳои арзишманде ки дар пушти мо мебинед соҳиб шаванд. дар ҷараёни мусобиқа аз ҷониби дастандарткорони чорабини имрӯза ҳамчун арзи эҳтиром ба паҳлавонони шӯҳратёри кишвар ва як қатор аз устодону собиқадорон тӯҳфаҳои хотирмон тақдим карда шуд. чунин қадршиносиҳо рӯҳияи собиқадоронро болида мегардонад ва онҳо дар тарбияи насли наврас боз ҳам кӯшишу талошҳои зиёдро анҷом медиҳанд. дар ҳақиқат имрӯз як ҷашни бузурге ки мана бахшида ба рӯзи ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи ҷаҳонии футбол ки дар тамоми ҷаҳон қайд карда мешавад, имрӯз дар ноҳияи Данғара мана қишлоқи Булёни боло як чорабинӣ бошукӯҳ ташкил шуданд ки аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурии Тоҷикистон ва алалхусус аз ҷумҳуриҳои ҳамсояи наздики мо Ӯзбекистон ва аз давлати барқудрати Русия дар инҷа паҳлавонони беҳтарин ҳузур доранд ва имрӯз як чорабинӣ ба дараҷаи олӣ мегузарад, чунки бисёр мана чорабиниро ташкил кунандагонаш ба дараҷаи олӣ ташкил кардан, ҳам аз ҷиҳати мана шароити ҷои сабқат ва ҳама тарафа ташкилӣ ба дараҷаи олиш аст. мана ҳамаи собиқадоронро инҷа ҳавасманд карданд. парвардигори мутаол ин маърака хуб хурсанд гузарад. сад ташаккур ба ин ташкилкунандагони чорабинӣ ки дар як сатҳи баланд имрӯз ташкил карданд. мо собиқадорон миннатдор, ташаккур. зиндаву ҷовидон Тоҷикистон. чӣ хеле ки шиёри роҳбари мамлакат аст ки Тоҷикистон ба пеш дар ҳамаи ҷабҳаш бояд Тоҷикистон ба пеш бошад, аз он ҷумла дар варзиш. инчунин дар ин майдони гӯштингирӣ паҳлавони шӯҳратёри сайёра қаҳрамони бозиҳои олимпии Рио де Жанейро дар соли 2016 Ҳасан Халмурзаев ба ҳайси меҳмони фахрӣ иштирок дошт, ки ҳузури ӯ дар майдони имрӯза ифтихори бузургӣ аст. ба хотири эҳтиром ва ташрифи Ҳасан Халмурзаев аз ҷониби соҳибони майдон ба ӯ тӯҳфаи арзишманд автомошинаи сабукрав тақдим карда шуд. ин дуюмин шоҳҷоиза аст ки дар майдонҳои гӯштингирии Тоҷикистон ба варзишгари кишвари Русия тақдим карда мешавад. Ассаламу алейкум. Приветствую всех, приветствую Таджикистан. Спасибо большое, на самом деле, уже я второй раз сюда приезжаю, очень тепло, очень только незабываемые эмоции оставляет Таджикистан. Хочу поблагодарить всех организаторов за такой прием, за такой турнир. И, конечно же, отдельно хочу поблагодарить за то, что подарили такой достойный
встретили, на самом деле очень приятно. Спасибо Амрудину, нашему брату, которого я пригласил на этот турнир. Спасибо всем. Всем удачи, всем победы. Таджикистан, бабай! агар майдонҳои имрӯзаи гӯштингириро ба солҳои пешин муқоиса намоем, тафовут хело калон аст. сатҳи баргузоршавӣ ва тӯҳфаҳое ки ҳоло барои қадрдонии паҳлавонҳо гузошта мешавад ба маротиб фарқкунанда аст ва ин аз пешрафти варзиши мамлакат дарак медиҳад. бо омадани паҳлавонҳои номошно майдони гӯштингирӣ дар деҳаи булёни болои ноҳияи Данғара ҷолибтар мегардид ва майдон омадани Шодмон Ризоев, яке аз паҳлавонҳои шинохтаву номошнои кишвар, барои мухлисон хушҳолкунанда буд ва ӯро самимона дастгирӣ мекарданд. рақобати аввали Шодмон бо паҳлавони кишвари Узбекистон Абдулазиз доир шуд, ки як нерӯсанҷии ҷолиб дар майдони имрӯза ба ҳисоб мерафт ва таваҷҷӯҳи ҳамаи мухлисон ҳам ба ҳамин рақобат буд. ҳарду талошҳои зиёд намуданд ва ҳарду ҳам баҳри ғолиб омадан муборизаи шадидро анҷом медоданд. билохира бо як ҳаракати ҷолиб Шодмон тавонист ки рақибро шикаст бидиҳад. сипас паҳлавони дигари Узбекистон Ҳоҷӣ Бобо, аниқтараш бародари Абдулазиз ба майдон баромад ва талаби гӯштин гирифтан бо Шодмон Ризоевро кард. аз рӯи анъана дар гӯштини миллӣ мо чунин ҳолатҳо зиёд дида мешавад. вақте ки як паҳлавон паҳлавони дигарро шикаст медиҳад, бародар ё додари нокомшуда талаби гӯштин гирифтан бо нафари ғолибро мекунад ва паҳлавони дигар ҳақират карданро надорад. ҳамин тавр ҳам шуд ки Шодмон бо бародари Абдулазиз рақобатро оғоз намуданд. нерӯсанҷии ин ҷуфт дер давом накард ва Шодмон тавонист боз ҳам муваффақ шаваду Ҳоҷӣ Боборо шикаст бидиҳад. ҳамин тавр ду паҳлавони ӯзбекистонӣ бародарон Абдулазизу Ҳоҷӣ Бобо аз дасти Шодмон Ризоев дар майдони имрӯза ноком шуданд. чуноне ки шумо мушоҳида мекунед ки дар ноҳияи Данғара деҳаи булёни боло дар соли 2025 дуюмин бор мешавад ки мизбони гӯштингириро дар ҳамҷа ба зимма доранд. гӯштини булёни боло бисёр дар сатҳи олӣ гузашта истодааст ки гӯштингиро аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, аз Федератсияи Россия даҷа ташриф оварданд. мо аз гӯштингирои Тоҷикистон бисёр умеди калон дорем ки ҳам таҷриба мегиранд аз ин паҳлавонои Ӯзбекистону Федератсияи Русия, ҳам умедвор аз он ҳастем ки ватани худро ҳимоят мекунанд дар чунин майдонҳое ки майдонҳои бонуфуз дар ин ноҳия гузашта истодааст. баъди ду ғалабаи Шодмон Ризоев кумитаи тадорукот ба хулосае омаданд ки дар номи ин чеҳра шоҳҷоиза автомашинаи сабукрав гузошта шавад. рақобат барои шоҳҷоиза бо Шодмон Ризоев паҳлавони шинохтаи Русия Ҳусейн Халмурзаев интихоб гардид ва муборизаро оғоз намуданд.
рақобат барои ба даст овардани шоҳҷоиза миёни ин ҷуфт бисёр диданӣ буд ва ҳама интизори ғолиб шудани Шодмонро доштанд. баъд аз як рақобати тӯлонӣ ғайриинтизор Ҳусайн Халмурзаев тавонист Шодмонро мағлуб намуда соҳиби шоҳҷоиза гардад. Очень впечатлен той атмосферой, которая бывает на Гуштингири, и реально много эмоций получил от этих соревнований. Не здесь, а еще раньше, где я боролся. И сегодня, в том числе сегодня, когда я со всех боролся с очень хорошим соперником, с Резоем, он меня как раз таки выиграл за машину пару недель назад. И сегодня такая конкурентная схватка получилась. Единственное обидно, что у него травма получилась, честно говоря, такого не хотел, но как бы там ни было, желаю ему здоровья. Получил машину и всех людей, которые поддерживают меня. Что будет с машиной? Мы будем кататься по городу, по вашему городу? Не, по Душанбе сначала почувствуем, а потом уже посмотрим, что делать, иншаллах. дар идома барои дарёфти шоҳҷоизаи дуюм автомашинаи сабукрав Шакармамад Мирмамадов бо варзишгари номошнои ҷумҳурии Узбекистон Бекмурод Олтибоев лоиқ дониста шуданд. рақобат миёни Шакармамад бо Олтибоев зиёда аз 15 дақиқа давом кард ва баъди кӯшишу талошҳои ҳарду билохира қувваозмоиашон мусовӣ хотима ёфт. ҳарчанд дар идома аз номи кумитаи тадорукот боз ба номи паҳлавонони арзандаи майдони имрӯза аз қабили Муҳаммад Раҳим Сарахонов бо Ҳайдари Саидкабирзода, Зоҳид Ҳусайнов бо Дмитрий Якушев, Фирдавс Насимов бо Бекмурод Олтибоев ва Комроншоҳи Устопирён бо Муҳсин Ҳисомиддинов шоҳҷоиза автомашинаи сабукрав гузоштанд, лекин рақобатҳояшон мусовӣ ба анҷом расид. امروز خیلی که به همگان معلوم است در یک فضای بسیار هم شاد یک مسابقه خیلی خوب دایر گردید که ما داوران در دوره فدراسیای گوشتینگیری
15 نفر در این چورابینی سفربر گردیدیم که برای داوری نمودن این چورابینی. من فکر میکنم که داوری در سطح خیلی خوب دایر گردید که چورابینی در سطح بلند برگزار گردید. من فکر میکنم که داوری خالصانه بود، چیزی که حق بود و حقدار ما رساندیم. فکر میکنم که چورابینی معقول مخلصان گردید، چورابینی رو در سطح بلند برگزار گشت. در فرجام مسابقه امروزه بعد از آنکه بیشتری رقابت‌ها بهر به دست آوردن شاه‌جایزه‌ها مساوی انجام یافت، صاحبان میدان به خلاصه آمدند که شاه‌جایزه‌های باقی مانده را به یتیمان ناحیه دنغره تحفه نمایند. همینطور مسابقه گوشتنگیری در دهه بولیون بالای ناحیه دنغره به انجام رسید.